ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон ҳастаи мошинои советски бо нархҳои арзон ва мерседесҳои простой, мерседесҳои объёмни сечка бадон, дайво некси, опелои вектра, сидан, хетчбек, тойота кемри 014 099 ва дигар навъи мошина ҳастанд ки ҳамашон арзон баҳри шумо ҷудо карда омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинаҳо далкора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта боша, ин ҳамихел сурат, маълумот, адрес, рақамотонро рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. курса бадорам гуфта наметавонем, чунки курс аниқ нестае, барои ҳамин нофаҳмида бошад намегӯем. навора сар мегӯем, лайкото нагузорем ва подписач кунем, маҳрамат рафтем. як мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро Toyota Camry ҳастае ки соли бароишаш 2011 солае ки сӯзишфурӯш бензини холияе. мотор 3.5 литре, коробкаш автомата, системи мошин мегӯяд бениҳоят тоза, беҳтарин. 4 балон мегӯяд қариб ки нав ҳастае, 4 диска, электропакет, кондитсионер, 1 сола танировка ва 1 сола мегӯяд ҳуҷҷат дорад. ҳадаш бардон 1 сола мегӯяд кадагаи срокуш ҳастае. мошин мегӯяд беҳтарин, дастрош намепӯшем, бо нархи 118 000 сомонӣ бардорон, бо арзона мешавад. 2011 ки бадрон бензини холӣ, коробкаш автомат, мошин дар территорияи Душанбе. одамоне ки наличи мехаранд мега бо арзонтар мешавад, мошин мегӯяд дар пойтахта омада бинен. 118 000 сомонӣ арзонтар мешавад. рақамошро навистагӣ, марамат, дигар маълумотои пурраша гирем. шумо дам агар авхали мошинои реклама дошта бошем, баъдро хонаи, заминаи, квартираи фарқ надорад, сурат маълумотшо рӯй фурӯшта мегузорем. хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва навора дар WhatsApp имодон падлисаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Mercedes-Benz C-классае ки сечка бардон, соли бароишаш 1997, бензин, газ ҳардуш кор мекунад, мотораш мегӯяд 1.8 литре, коробка механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин баъдро 4 диска дорад, 4 балони 70%, салоншам тозае. мошин мегӯяд хай камтар мегӯяд, расход дора мегӯяд, меличовкае, яъне ки ба хайра мегӯяд соҳибшон, худатон мекунем. электропакет, магнитофонамаш 100% бадрон, лекин нашуд хадавои ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нестае. кадоме ки наличи мегирам мега арзонтар кадом метем, ин мошин мега дар Душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 46 000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегирам мега на занг зада мега мисол бо муомила мекунем. камтар мега расход дорад, лекин нагуфтанд чи расход, камтар мега меличовка кор дорад. рақамошро насар занг задед, дигар маълумотои пурраш аниқ кунед ва чӣ мошине ки мехаред дар комментари нависед ки чӣ хеле мошино ба шумо баркора, мо мошинои гуфтагишонро ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдрон ВАЗ 2106 ҳастае ки мошинои советски, соли бароишаш 1999, сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотораш простой, 1.6 литре, коробка механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин. 4 балон мегӯяд пачка, аккумулятор мегӯяд нав задагааст, мотор беҳтарин, танировка мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад ва 1 соли дигар мегӯяд ҳуҷҷат ҳам дорад. ҳам танировка, ҳам ҳуҷҷат бадрон 1 сола кадагӣ. мошин мегӯяд ягон расход надорад, ягон мегӯяд задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад. балон нав, ҳуҷҷат танировкамаш 100%. нархи мошин мегӯяд 17500 сомонӣ ҳастае бадрон, лекин нашуд арзон кардан бисёри баъд камтар мегӯяд арзон мекунем. танҳо дар назди капоти мошин. ин мошин бадрон дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. 17500 сомонӣ бадрон, камтар дигар мегӯяд муомила мекунем. рақамошро мегафон ҳастае навистагӣ ҳастае, маърамат, дигар маълумотои пурра аниқтарша бо аз соҳибошон гирен. шумо дам агар хали мошинаи фурӯшӣ боша фаромӯш накунед, сурат маълумотшо рӯй кунед, фурӯш рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдрон бояд тайга ҳастае Mercedes-Benz C-классае ки сечка, соли бароишаш 1995, бензин, газ ҳардуш кор мекунад, мотораш 1.8 литр, коробка механикае, системи мошин мегӯяд нахаду бадрон. мошин мегӯяд 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 дар мегӯяд электропакет, 4 калпакои худаш ва 4 балонаи 60-70% мегӯяд магнитофон, радиои классика сиёҳ, мошин мегӯяд нахаду. ин мошин бадрон вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед ки вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, кадомиша худашон интихоб кунад. кадоме агар сумкати мегирам мега 35 таш мегирам мега бо арзон мешавад. ин мошин мега дар Душанбе пойтахта қарор дорад. вариантҳои алиши худтонро пешниҳод кунед ва сумкати бо 35 000 сомонӣ бадрон муомила дорад. ин рақамошро навистагӣ билайн кор мекунад. мошин дар пойтахт, маълумотои пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирифт ва дастгирӣ кардани
канали моро фаромӯш накунед лайкора гузоред. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz E-Class баъдро ки соли 2006-2003 соле ки судии шуруш мегад тоқа бензин моторш мегад баъдро 5 литра коробкаш автомата сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани баъдро расходи мошин мегад 14-15 литра мегад дар 100 километр соҳиб шудан хефта мотор мегад мошине хай кадоме ки фора мисол ҳамихе расход дора 14-15 литр мегад ҳамихе свободна мерава мехарам чиз. Хоб 8 моҳи дига мегад тонировка дора бадрони азиз ва дискаҳош нав аста электропакет балон нав кондитсионер ҳамаш 100%. мошин мегад дастрошна мегад фурӯхта мешад бо нархи 67 000 сомонӣ. одамоне ки мегад наличи мегирад мегад срочно мегад пул балкора арзонтар карда метиҳем омада аз пеш бинед. расходаш баъдро 14-15 литр мегад соҳибшон мехра савдо ва муомилаш мегад танҳо дар назди капоти мошин баъдро ин мошин дар пойтахт Душанбеда қарор дорад. ина дута рақамошона кадомиш кор кунад қадшон занг зада маслиҳат кунед мегад бо арзон мекунем. фақат дӯстони азиз лайкотона хоҳиш мекунем ки фаромӯш накунед чӣ мошине ки мехоҳед нависе пешкаштон мекунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo Nexia аст ки соли 2006-1996 бензин газ кор мекунад мотор мегад 6 литра коробка механика сайстаи мошин мегад нахаду бардум Daewoo Nexia дар кузофи хечебекшай 4 та калпак дорад бардро 4 та баллонои 60-70% мегад салоншам тоза электропакет магнитофон ҳамаш кор мекунад. хай маълумотои пурра надора хай бо кадомиша ки нафаҳмиден аз соҳибашон пурсида мегирен. нархи мошина мегад 10 000 сомонӣ гуфтасем бо арзон мешавад. ин мошинам дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад 10 000 сомонӣ баъдро муомила мекунем мегад. ина рақамо мегафоншон навистагааст кадоме ки ин мошина агар маҳқуқ карда бошад занг дига маълумотои пурраша аз соҳибашон пурсида гиранд. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 21014 аст ки соли 2006 сол бензин газ кор мекунад мотораш простои 6 литр коробка механика сайстани мошин мега нахаду мошин мега баъдро тоза мега соҳибшон як сола ҳуҷҷат кадаги мегад хадавоиш кадаги губкават кадаги салон мегад тозаҳай фаро мегад ксенин ва дискаҳои худаш мошин мегад бениҳоят тоза мегад мошинча мегад хелаки дасти як одам гаштагия ҳуҷҷат губкават кадаги салон тоза ва фарои ксенин. нархи мошина мега 18 000 сомонӣ гуфтасем бо камтар дига муомила мешавад. ин мошин мега дар Душанбе тарафи пойтахта қарор дорад. ина рақамо мегафоншон аста кор мекунад одамоне ки наличи мехарам ягон сум муомила мешавад. дӯстони азиз маълумотои аниқтар ва 100% пурраша бо аз рақамошон гирифта метавонед одамони харидори конкретна мега занг занед одамоне ки мега намехаранд беҳуда нороҳат накунанд. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ҳастай ВАЗ Niva аст ки светои сафед соли 2006-1985 бензини холӣ мотор 6 литр коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин баллоно 80% дискаҳои худаш радиои краска сафед магнитофон мошин мега нахаду баъдро нашод мисол ҳуҷҷат ва хадавои ҳамин чизо мисол задаги пуштагӣ чиз ягон маълумотош додагӣ неста барои ҳамин кадом метавонед агар харидор ки бошад қатишон занг зада пурсида гирен. нархи мошин мега 17 000 сомонӣ аст бо арзонтарам мешавад. ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. ина рақамо мегафоншон кор мекунад марама дига маълумотои пурраша гирен. шумо дам агарам хали мошинаи хонаҳаи заминаи квартира чизе ки набошад барои фурӯхтан сурат маълумот шуда кунед фурӯшта мегузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 21099 соли 2006-2003 сол бензини холӣ мотор простои 6 литр коробка механика сайстани мошин мегад беҳтарин 5 моҳи дига мегад тонировка дорад 4 та баллон мегад пачкай системаи музика зури бада мегад яъне ки самбуферам хеле чизи оригинал мондагӣ баллоно пачка диска ухташ хоб мошин мегад нахаду пусидаги ҷоша нагуфтам дастрошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомонӣ бо арзонтар мешавад не ки бисёри баъд немега камтар арзон мекунем 19 000 сомонӣ баъд ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. кадоми шумо ки харидори аниқ бошед агар ки хоҳед мисол маълумоти бештарша фаҳмидан дар рақамои поёбдашон занг зада аниқада гиред марама. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли 2006-1995 бензини газ кор мекунад моторош мега простои 6 литр коробка механика сайстани мошин мегад нахаду
мошини бадро радно краскам хали олучаги вишновия 4 диска дорад 4 таброни 80%. салоншам тоза магнитофонамаш кор мекунад. лекин нашуд хадавой ҳуҷҷат ва задаги пуштидаги ягон маълумотро нагуфтанд. барои ҳамин кадомитон харидорен бо анихда мегирем. нархи мошина мега 25 та гуфтасем бо ягон сумига муомила мекунад. инашам дар территорияи душанбеда қарор дорад. бисёр мошини имрӯза бадор бисёраш аз территорияи душанбе ҳастае ки ҳамин хел пешниҳод шудае. ина рақамҳо мегафон шуда кадоми шумо ҳамин мошина мехарен занг зад маълумотҳои пурра ва аниқча гирен лайкора гузорен навора падисаш кунем. мошини фурӯши навбатӣ аст бадрон бояд тегаса Opel Astra F астае ки бадрон дар кузови караван соли 1997 бензин газ кор мекард. моторош простой 6 литр коробка механика системаи мошин мега нахаду бадрон мошин мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. 4 та балон мега 60-70%, 4 дискаҳои ухташ, магнитофон, салон кор мекунад. дастфурӯш мега сум дар кора мега мошина мега арзон мефурӯша мегад тоқа суми холӣ мегад умуман мегад алиш намешавад бадрон. нархи мошин бадрон 25,000 сомонӣ астае ки бо омада аз пеш бина мега мисол арзон мекарде ки ба телефон мегад илтимос савдо накунем ва телефон кати мисол беҳуда мегад нороҳат накунем соҳибшон танҳо суми холӣ мегад ва харидории аниқ. ин мошин бадрон дар шаҳри хуҷанди бӯстонида қарор дорад. Opel Caravan 97 сол нахаду. маълумотҳои пурра ва 100% аниқша аз рақамо поёмода метавонед гиред. марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошини советский астае ки ваз 2106 соли 1977 бензин газ дорад кор мекунад. моторош простой 1.6 литр коробка механика системаи мошин мегад нахадуай. бадрон мошин аз солш кона бошад неки мегад нахадуай мегад мегири фақат газ метии. балон мегад средня мегад 50-60%, салоншам тоза радно краска нархиш да мегад арзанда мегад ҳамира мегад бо арзон када метием. нархи мошин бадрон 7000 сомонӣ астае ки бо арзон мекунад. ин мошин мегад дар территорияи душанбе пойтахта қарор дорад. 7000 сомонӣ. ина рақамҳо мегафон шунасӣ кадоми шумо харидори аниқен маълумотҳои бештарша мегирем. дӯстони азиз ин буд 12 мошини фурӯши пешкаш докарда. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.